Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз ҳам хел ҳаво гирифтагӣ, аз саҳар боза ки ҳаво ҳамин аҳвол ҳаста. Рости гап то ҳол ман соз наштам, ҳам хел гулҳом гирифтагӣ. Имрӯз низ боз ҳам хел сарм дард када, фақат дору хӯрдам. Ҳамин аз саҳар то обед камтар корое кардам, руфтам, шуштум, ҷамъ кардам, порядок кардам, тамом. Баъди обед уже натонистам, дору хӯрдам, хоб кардам камтар 1 соат бар ин гӯям. Ва имрӯз дина ман умуман гӯям чӣ кор кардам. Ман монтаж кардам, камтар дер будак ва нафаҳмидед, вай дар канали Арзанда видео загрузка кардам. Ман саҳариам хе мебинам каналда, мебинам видео нест. Мегӯям ай худо, ина ман шаб загрузка намонда бошам, гуфта дромада ютубо аз сар бинам ки вай канали Арзандада буда. Ба гуфтам хай ҳеҷ кор намекардам канали Арзанда амонам. Баъд гашта бо ин канал бо камтар истадам, гуфтам лучше ин каналдам загрузка дамонам ша истад, то ки да ҳамин каналам ҳамин видео истад гуфта бошад гуфта. Барои ҳамин хотир бо ин канали Нилуфар лайфдам ҳавайдам вай кардам, видео загрузка кардам, мондам ша ки то ки истад гуфта. Ана михел дӯстони азиз, ин нишонаи он аст ки шаб дер вай мекунам, монтаж мекунам, ягон вақт монда шудагӣ аҳамият надодам, хел видео загрузка кардам. Умуман гӯем хай ин дафъа бо ҳатман аҳамият метиҳам ки кадом каналда вай кардистам, видео загрузка кардистам. Ва рости гап боз дӯстони азиз, саҳари савоб истифода монам. Рости гап комментарияҳои дина настагӣ буданд ва ҳам хел ман як комментария ҷавоб додам кӯтоҳ ба ягончи, ҳам хел касе ҳам хел суханҳои бад нависад, ман ҳама вақт ҳамин ҳаволаша ба худо мекунам, худо ҳидоят кунад, мегӯям ин хел одамоям. Лекин ман ҳамин хел ҳайрон шудам ки барои ҳамин хел ду калима гап чӣ қадр ғазабӣ шуда одам, то чӣ намуд гапҳои суханҳои бад наистагӣ ҳастанд ки ман ҳайрон мешавам ҳамин хел одамода. Ва агар ки ман бошам, масалан ҳеҷ вақт суханҳои масалан бад намехоҳам гуфтан, барои он ки ман ҳар рӯз худо мегӯям, ҳар рӯз Аллоҳ мегӯям, боз аз ҳамин даҳон гӯям суханҳои бад намехоҳам гуфтан. Умуман ҳамин чӣ қадар одам асабонӣ кунадам, не ки ҳаракат мекунам ки суханҳои бад нанависам, фақат ҳамин ҳавола ба худо, тамом, дига ҳеҷ кор карда наметонем. яке аз тамошобинон дар комментария низ ҳамин хел наистанд ки апа Нилуфар ҳозир ҳамин хел замона шудагӣ ҳаста ки фақат ҳаволаша ба худо карда метавонӣ, тамом. Одамо бисёр бекор мондагӣ ҳастанд, хонада мешинанд, кор намекунанд, рӯзи дароз хонада ва бекор ҳастанд. Барои ҳамин ваёшона гандагиёшона ҳамин блогерою ҳамин ваёда шишта комментарияҳода менависанд. Дар ҳақиқат ба фикри ман аз як ҷиҳат гапи рост мезананд. Барои ҳамин хубтараш ки ягон кор кардан, ягон ҳунар кати, ягон чӣ кати машғул бошад одам, ба фикри ман боз хубтару нақстар ҳастай. Рости гап ман имрӯз намехостам ки видео кардан, ман гуфтам ақалан як рӯз дам гирам, лекин ҳамин гӯем хоб рафтам, хестам, бинам чӣ қадр комментарияҳои хуб наистагӣ, чӣ қадр суханҳои ҳатто дар ҷои Инстаграмда навистанд, ватсапда навистанд. беҳад хурсанд шудам ки чӣ қадар одамои хуб, чӣ қадар инсонои хуб ҳастанд ки масалан суханҳои хуб менависанд, комментарияҳои нағз менависанд, ҳатто Инстаграмда, ҳатто ватсапда номерои мана кофта гӯем навистанд ҳам хел суханҳои хуб. хела хурсанд шудам. Ман раҳмати калон дӯстони азиз барои суханҳои хубатон, барои дастгириётон. ҳамин суханҳои шуморо хонда бо ман айҷом хестам, гуфтам ки ман бояд ҳамин видео карда ҳамая раҳмат гӯям барои суханҳои хубашону дастгириёшон. Барои он ки ман боварӣ дорам ки бисёр аз занҳо мефаҳманд, мана медонанд ки одам ҳам хел ҳолатҳо мешавад ки одам ҳам хел худашро танҳо ҳис мекунад, зиқ мешавад. вақтое мешавад ки мешиниву беҳичи одам гирияш мебиёд. Ина
вақти ҳомиладорагида бисёр ҳамхел мешавад, баъди таваллуд низ боварӣ дорам ки бисёри ҳамхел мешавад. Ин ҳолати депрессия мегӯянд одамҳо. Лекин ман иқа гӯям бисёр иқа вай намекунам барои оне ки кӯдакҳо ҳастанд, Нилуфар аст, Сиёвуш аст, очамшон ҳастанд, тез мебинам. Аввал гӯям иқадар намеғалтам, лекин ҳамаи комментарияҳоям мехонам. Вақте ки комментария мехонам, ҳамихел фикр мекунам, мегӯям ки барои чӣ ҳамихел комментария менависта бошанд. Ҳар як комментарие ки мешавад, ман просто мешавам мегӯям ки барои чӣ. Ман ҳамин одама надонам, нашиносам, намедонам ки вай кӣ бошад, чӣ бошад, чӣ хел одам бошад. Вай тем более вай одамо намедонад ки ман чӣ хел ҳастам. Наход ки мисалан ягон гандагӣ карда бошам ман вай одамда, ё ки ягон суханҳо нависондагӣ бошам вай одамда. Умуман гӯем вообще намефаҳмӣ. Ва чӣ хеле ки гуфтам, ҳеҷ кор карда наметавонӣ. Фақат ҳавола ба Худо, тамом. Ва бо як каси дигар гуфтагиаст ки апай Нилуфар, шумо бояд ки мисалан ин хел комментарияҳода одат кунед, шумо блогер ҳастед, ҳам хел суханҳо менависанд, шумо бояд ки аҳамият надиҳед. Лекин ҳар як инсон дил дорад. Мо блогерам бошем, бо дил дорем. шахсоне ҳастанд ки суханҳои ба дил наздик мегиранд, шахсоне ҳастанд ки як сухани бад занишона ба дил мегиранд ва ҳазорон бахшишам пурсӣ ки бахшида наметавонанд. ҳамхел одамҳо низ ҳастанд. Лекин бо одамҳое ҳастанд ки як гап мезанӣ ба дил мегиранд ва бо як бор як бахшишам напурсӣ, як кори хуб кунӣ агар дарав ҳамхел вай чӣ мегӯянд нағз мешавад, катед хуб мешавад. ман ҳамхел одам ҳастам ки як кас гапи бад занад богашта гапи хуб занад, ман тезам хе бо вай катиам одам нағз мешавам, хуб мешавам. Масалан бисёри бад ба дил намегирам ки масалан ҳеҷ вақт намебахшам ва гуфта хел одам нестам ман. Лекин чӣ хел гӯям, ҳар як инсон темболи гӯем зан нозук аст. Як гапи сахт зани агар хафа мешавад, зиқ мешавад, ғамгин мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз бояд ҳаракат кунем ки дили як каса наранҷонем, хубтар аст ба фикри ман. ҳанам хел дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо хурсандӣ мехоҳам. илоҳим ҳамеша хушбахт бошед, хурсанд бошед, ҳеҷ вақт ғамгин набошед. чӣ орзу нияте ки доред амалӣ гардад дӯстони азиз. ҳанами хел ман ҳозир шавҳарама интизор, кӯдакоя интизор. имрӯз обед буд. имрӯз рӯзи гӯем мавизоту ҳол истояд. имрӯз рӯзи ҳамхел ҷамъу гиркунӣ ягон кор нест, ягон пухтупаз нест. ба фикрам имрӯза влогам иқа интереси намешад, ҳамхел фақат влоги гап мешад, тамом. ҳанам хел кӯдакҳо биён, кӯдакҳои интизор ҳастам. либосҳо стирка карда шудагӣ ҳастай, либосҳои офтобкунумонуму тамом ба. Салмон хобай. мана кӯдакҳо омаданд дӯстони азиз, ужин кардан. Кани чиен шумо? Сиёвушам охай инам кун, биё ман дор, пуштата дор, ман кунамта. Пуштата дор. Ана супергерой. Музҷак сар мешад. манҷа Салмон кати ман гап зада шиштай, комментария хонда шиштием дикаса. кӯдакҳо омадан, кӯдакҳо кати ба ғарвоғур карда ҳамҷа шиштием ужин кардан ва дига шиштием ҳамхел бекор. бай. Мад.
دوستانی عزیز من جدا کودک‌ها پراتکی بازی کردستن و من کمتر کار داشتم کارم شدم اکو گفتم که یه بار ویدیو با آخر رسانه منتج کنم خیر خوش کنم تا که رنگ دیننگی نشود. انم خیلی دوستانی عزیز خیر در پناه خدا باشین، همیشه خودتون احتیاط کنین. آوازای کودک‌ها ببینن چقدر بلند. واقعا خواب گفتنی گپ نیست یاده. ها شلمون شما دم خواب نیست. خیر خیر گوید همه خیر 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 گوید. اکوی مهربان اومد.